ҷамъияти саҳмии шакли кушодаи ангишти шаҳри Исфара ки яке аз калонтарин ширкатҳои истеҳсолкунандаи ангишт дар кишвар маҳсуб меёбад, дар самти бараванди истеҳсолот, ҷорӣ намудани техникаву технологияи нав ва дар ин замина зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот тадбирҳои мушаххас меандешад. Дар ин радиф дар самти афзун намудани ҳаҷми истихроҷи ангишт ва паст кардани арзиши ниҳоии он, ҷомеаи меҳнатии мазкур аллакай аз тариқи ҷалби сармояи хориҷӣ қадами нахустин ва ҷиддӣ гузоштааст. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд аз навсозии хатҳои истеҳсолӣ ва иншооти мавҷудаи ҷамъият оғоз гардидаву бо маром ҷараён дорад. корхонаи мо бо ширкати Вингмей группаиш маъдуми шартноmaи ҳамкорӣ баста таъмир ва аз навсозӣ рафта истодааст. бо маблағи 35 миллион сомон техника ва таҷҳизотҳои шахтаи ворид кардаанд. дар корхона айни ҳол бошад зиёда аз 503 нафар коргар кор ва фаъолият мекунанд. баъде аз навсозӣ ва таъмир корхона бошад зиёда аз 2000 ҷойи корӣ нав мешавад ва дар назар аст ки дар соли 2026 ба миқдори 1 миллион тонн ангишт истихроҷ мешавад. дар раванди аз навсозии ширкати чинии Шинмей Шинма ният дорад барои таҷдиду навсозии хатҳои истеҳсолӣ дастгоҳу таҷҳизоти нақбканӣ дар кони ангишт $60 миллион амрикоӣ равона намояд. ҳамзамон бинову иншооти асосиву ёрирасон, маҷлисгоҳ, хобгоҳ, ҳаммом ва ошхонаи корхона ба пуррагӣ навсозӣ гардида бо беҳтарин дастгоҳу технологияи пешрафта муҷаҳҳаз карда хоҳад шуд. бо анҷоми ин корҳо шумораи коргарони кони ангишт ба маротиб афзуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот низ зиёд хоҳад шуд. дар оянда баъди амалигашти ин шартнома ҷойҳои корӣ зиёда аз 1000 нафарро ташкил менамоянд ки мардуми маҳаллӣ ба ҷойҳои кор таъмин карда ва ба маоши хуб таъмин карда мешаванд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар худи ҳамин соли 2025 ба 1 миллион тонна бояд расонида шавад. дар оянда то ба 3 миллион тонна дар як сол истеҳсоли ангистанги хушсифат дар назар дошта шудааст. бо мустаҳкам намудани пойгоҳи моддию техникии корхона ва воридсозии таҷҳизоти ҳозиразамони технологӣ, мутахассисони бо таҷрибаи корхонаи ангишти шаҳри Исфара минбаъд низ барои афзоиш додани ҳаҷми истихроҷи ангишт, таъминоти саривақтии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт бо ангишт кӯшиш намуда барои рушди иқтисодиёти миллӣ дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 ва татбиқи яке аз 4 ҳадафи стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. Собир Аюбӣ, Саҳбон Қурбонов, шаҳри Исфара, ахбор.